дар соҳаи сохтмони Русия 200 000 коргар намерасад. хабар додан роҳбари маркази кадрҳои вазорати меҳнати ин кишвар Елена Сквеевич дар нишасти матбуотӣ муовини раиси ҳукумати кишвари Хабаровск оид ба масоили сохтмонӣ Керим Сангуров зикр кардааст, ки дар соҳаи сохтмонии ин минтақа ҳудуди 35 000 коргар намерасад. мутаассифона шумори ҷойҳои кории холӣ ба маротиб то теъдоди бекорон дар минтақа зиёд аст, гуфтааст Сунгуров. моҳи октябри соли 2022 дар вазорати сохтмони бинокорон сабаби норасоии бинокорон ҷалби бекорон пешниҳод намуд. дар шӯрои ҷамъиятии назди вазоратӣ зикр карданд, ки ин шумора аз 3 то 5 миллион нафарро ташкил медиҳад. шумораи коргарони муҳоҷирони сохтмонӣ дар Русия то 500 000 нафар коҳиш ёфтааст, ки чоряки нишондиҳандаи поёнии соли 2022 аст. ба гуфти ӯ, дар охири соли 2020 тибқи омори расмӣ дар нишонаи сохтмон 800 000 муҳоҷир ва аз рӯи арзёбии коршиносон ҳудуди 2 миллион нафар кор мекарданд. ӯ зикр кардааст, ки норасоии бештари муҳоҷирони корӣ феълан дар минтақаҳои Русия эҳсос карда мешавад, зеро Москав, Санкт-Петербург ва якчанд шаҳрҳои бузург бо пешниҳоди маоши нисбатан баланд ҳамаи муҳоҷирони воридшударо ба сӯи худ ҷалб мекунанд.